7 сентябри соли 1985 Ана ҳамин бино, яъне бинои театри давлатии Лухтак сохта ба истифода дода шуд. Кушодашавии ин театрро кӯдакону наврасони пойтахт ва ноҳияҳои атрофи Душанбе бо хушнудӣ қабул намуданд. Зеро бунёди чунин як театр орзуи деринаи кӯдакон буд. Дуруд дӯстони азиз, ин барномаи чашмандоз аст манзури шумо ва алон мо назарӣ мекунем ба фаъолияти пурсамари театри мазкур. гаштугузор дар бинои театри Лухтак хеле ҷолиб аст. Аз ин рӯ ҳар як сайёҳе ки ба Тоҷикистон меояд, ҳатман ки аз ин зебоиҳо дидан мекунад. Деворҳо инҷо бо сафолакҳо рӯпур шудаанд. Ин сафолакҳо нодир ҳастанд, қиматашон баробар аст ба қимати тамоми бинои театр. Дар ин гӯша бошад асрори чандинсолаи театр маҳфуз аст. Аксҳо аз намоишномаҳои гуногун, ҷоизаҳо ва дигар ашёҳое ки инҷо аст, бозгӯ аз таърихи бою ғании ин театр аст. ҳамин таврӯзи таъсисёбии ин театр барои аҳли ҳунар як рӯзи хотирмон гашт. Аввалин намоишномае ки рӯи саҳна омад, саргузашти нанок аз рӯи асари Шамсӣ Қиёмов буд. Как он тебя хвалил, а? Ну-ка расскажи. Золотой гребешок. Аслан театри Лухтак, театри Арусак мегӯянд, хеле таърихи қадим дорад ва ин бешак моли мардуми тоҷик аст. ҳатто то мулки чин ҳам тавассути ҳунармандони Самарқанду Бухоро, ҳунармандони тоҷик ин санъат рафта расидааст. Дар даргоҳи императорони чин лухтакбозони тоҷик ҳунарнамоӣ мекарданд. баробари ворид шудан ба театри Лухтак дунёи рангини кӯдакӣ пеши назар меояд, чаро ки фазои инҷо ҳамин гуна аст. Мисоли равшан ана ҳамин лухтакҳо шуда метавонад ки баробари ворид шудан ба театр диққати ҳар як бинандаро ба худ ҷалб мекунад. Образцово тақдим карди. Ин бисёр душвор, ин марионетка аст. дар солҳои аввали таъсис саркоргардонии ин театр бар ӯҳдаи арбоби шоистаи санъати Тоҷикистон Зафар Ҷаводов вогузошта шуда буд. 30 сол мешавад ки Зафар Ҷаводов дар ин макони барояш муқаддас фаъолият дорад. ӯ шахсе аст кордону ҳунарпарвар ва маҳз кӯшишҳои он кас аст ки кори театр ҷоно гардида то ба имрӯз далел намоишномаҳое мебошанд ки то ба Осиёву Аврупо расидааст. роҳбараш мана Машрабов буд. инҷа ҳама мутрибои бузург, композитора ҳозир ҳамашон. ин аз они Бақозода буд мана Наримон. Ҳасанак Алфасанак. як гурӯҳи ҷавонон хатмкардаи донишкадаи санъати ба номи Мирзо Турсунзода буданд ва баъдан ба тариқи интихоб, ба тариқи кастинг мегӯянд. хулас як гурӯҳи эҷодӣ бо роҳбарии устод Зафар Ҷаводзода корро шурӯъ кардем. баъдан дар атрофи Ҷаводзода Зафар ки хеле як шахсияти маъруф аст ва як ҷозибияти фитрӣ дорад, ҳамин ҷавонҳо ҷамъ шуда театрро ташкил кардем. дӯстони азиз, шояд шумо фикр кунед ки кор дар театри Лухтак осон аст, вале ин гуна нест. инҷо гурӯҳи эҷодӣ заҳматҳои зиёде мекашанд ки то ин ки намоишномаеро рӯи саҳна биёранд. хубтараш меравем то заҳмати паси пардагии гурӯҳи эҷодиву техникии театри мазкурро аз наздик бубинем. вақте сценария як намоишнома муайян гардид, шӯрои бадеӣ, ҳунармандон, саркоргардон, коргардон ва рассом шурӯъ мекунанд ба идеяи сохтани лухтакҳо. назари ҳар як нафар гурӯҳи эҷодӣ ба инобат гирифта мешавад ки сохт ва намуди зоҳирии лухтак чӣ гуна бояд бошад. баъдан рассом расми лухтакҳоро тасвир мекунад. коргардоне ки мехоҳад намоишро ба саҳна монад, намоишномае ки пешкаш мегардад, дар аввал инҷо пьесаи ҳамон намоишро ба ман
пешниҳод мекунад. Ман бо пьеса шинос мешавам, мутолиа мекунам ва фикру ақидаҳои худро ман ҳатман дар аввал рӯи коғаз тасвир карда ба он кас пешниҳод мекунам. Яъне ки бо истилоҳ эскизҳоро мо инҷо дар аввал ба шӯрои бадеии театр пешниҳод мекунем ва онҷо мешавад ки баъзе аъзоёни шӯрои бадеӣ мумкин ки рад кунанд ин чизҳоро, мумкин ки қабул накунанд, мумкин ки дарҳол ба онҳо писанд шаваду моро барои шурӯъ кардани кор яъне фармоиш диҳанд. чун кори рассом ба итмом расид, шурӯъ мешавад кори лухтаксоз. диди лухтаксоз бояд хеле рангоранг бошад, то лухтакҳои сохтаи ӯ ба дили наврасону кӯдакон наздик ояду онҳо тавонанд қаҳрамони нақшро дар намуди зоҳирии лухтак тасаввур кунанд. ин аз ҳамон намоишномае ки рӯи саҳна мемонад коргардон, яъне коргардон, ин аз худи ҳамон намоишнома вобастагӣ дорад ки вай чӣ хел намуди лухтакҳоро бояд ки барои намоишнома омода кунем. дар саҳнаи театри мо 4 намуди лухтак истифода мешавад. Масалан ба забони русӣ мегӯянд трасивой, причаточный, марионетка и планшетный. Барои як сохтани лухтак 10-15 рӯз барои сохтанаш яъне ки вақтро талаб мекунад. баъд мо аз рӯи ҳамон расом кашида як болои ҳамон эскиз мегӯям ба забони русӣ, аз рӯи ҳамон эскиз яъне қолабҳои ҳамон лухтакҳоро бо пластилин шаклша омода мекунем. баъде ки папимаше мегӯям чӣ хеле ки ози ман нишон медиҳам чӣ хел папимашеш яъне чӣ гуфтани гап, яъне ки ширеш молида аз ду тараф баъдан онро дар танаи ҳамон пластилин ё ки пенопласте ки мо қолаб тайёр кардагим ҳамин тавр 7 қават яъне коғаз мемолем. вақте ки он хушки шуд, онро мо бо яъне бурида аз ду қисм гирифта, яъне ё пластилин бошад ё пенопласт бошад, гирифта ҷудо карда онро дубора ба якдигар маҳкам мекунем. баъд масалан агар лухтаке ки мо дар намоишнома яъне ки механика ё ки чашмонаш бояд кор кунад ё ки даҳонаш кор кунад, ба мисли ҳамон лухтакҳоро омода месозем. масалан ин лухтаке дар дасти ман аст, ин ҳам чашмаш кор мекунад, ҳам даҳонаш кор мекунад. инҷо бошад дузандаҳо либосҳои лухтакҳо ва қаҳрамонҳои намоишномаро омода мекунанд. дар ин ҷо либосҳое духта мешаванд ки аз дигар мағозаҳо дастрас карданашон номумкин аст. вақте ки лухтакҳоро месозанд, тайёр мекунанд, барои духтани сари либос онҳоро ба мо меоранд. ва пеш аз оне ки мо ба лухтакҳо сари либос духтанро сар кунем, аввал андозаи лухтакҳоро ба назар мегирем. баъд матоъҳое ки ба онҳо мувофиқ аст барои сари либоси онҳоро харидорӣ менамоянд. ва баъд аз он мо духтана шурӯъ мекунем. масалан инҷо ина либоси ин як намоишномаи русӣ ҳаст, теремок. ин либосро ҳунармандон худашон бозӣ мекунанд. либоси ҳунарманд аст. ино ки хаймана ҳам астар дораду ҳам мисол боло, ин ҳамин хел бо байни як ду рӯз тайёр мешавад. ина дар ин ҷо боз лухтакҳо ҳастанд. ин аз намоишномаи тахайюлот ҳаст. вобаста аз он аст ки ин як намуд либос надорад. барои ин мо чанд намуд либос медӯзем. масалан ин курташ бо ин болопӯш камзул дорад, озирои мол дорад, ороишош бисёр. ороиши декоратсионии саҳна низ пеш аз ҳама бар дӯши рассом гузошта шудааст. яъне рассом шакли декоративии саҳнаро тасвир мекунад. ин ҳам як ҷузъи кори эҷодиест ки танҳо як рассоми хуб метавонад онро дарк намуда бо ҳамфикрӣ бо коргардони намоишнома шакли дурусти онро тарҳрезӣ намояд.
ҳатман дар ороиши саҳна низ мо бо коргардон бо шӯрои бадии театр бо коргардоне ки ҳамин намоишномаро мақсад рӯи саҳна монда истодааст мо кас якдигар фаҳмӣ мекунем ба як нуқтаи муайян омада фикру ақидаҳои хешро ба як нуқта вобаста карда баъдан ба ороиши саҳна шурӯъ мекунем ва аз рӯи пьеса албатта ход дар он ҷо мумкин ҳодиса дар манзараи деҳот қарор мегирад ё ин ки дар ягон хиёбони шаҳрамон қарор мегирад аз рӯи пьеса аз рӯи чӣ тавре ки навишта шудааст мо бояд ҳамин ҳолатро ҳамин манзараро дар саҳнаи театр нишон диҳем. чизе ки аз ҳама зиёдтар диққати манро дар ин театр ба худ ҷалб намуд ин роҳ рафтани ҳунармандон дар болои ана ҳамин пойчӯбҳо мебошад. ҳоло мо ба шумо ин сирро мекушоем ки чӣ гуна ҳунармандон дар болои ин пойчӯбҳо роҳ мераванд. ҳунарнамоӣ бо чунин пойчӯбҳо маҳорати махсусро талаб мекунад. чӣ гунае ки барои офаридани як нақш ҳунармандро зарур меояд ки ҳафтаҳо ва ё моҳҳо тамрин кунад то ки хислатҳои персонажи худро омӯзад. роҳ рафтан бо ин пойчӯбҳо низ тамринҳои дуру дарозро талаб мекунад. бояд қайд намоем ки на ҳар як ҳунарманд аз ӯҳдаи иҷрои ин амал мебарояд. аввал мо бо ин пойчӯбҳо шинос мешавем. ҳар дафъае ки мо барои болои онҳо баромадан моро ҳар дафъа онҳоро аз назар гузарондан лозим аст. хубтараш ман ба шумо инро ҳозир нишон медиҳам. якумин чизе ки мо меомӯзем ин бастани анамин пойчӯбҳо аст. агар пойчӯбҳо ба қувват баста нашуда бошанд афтоданамон имкон аст. бо воситаи кӯмаки ягон нафар мо аввалан пеши пои худро мебандем, баъдан то аз зону поёнтар то ба зону ин пойҳоро мустаҳкам мебандем. бояд қайд намоем ки анамин ресмон бояд сахт баста шавад ва ресмонҳо набояд ёзанда бошанд. барои ҳамин ҳама вақт интихоб мешаванд ресмонҳое ки бо воситаи ришта онҳоро кардаанд. аз зону якчанд ангуш поёнтар баста мешаванд барои оне ки ба мо мушкил нашавад роҳ рафтан. агар аз зону болотар ё ба зону анамин бандҳо расанд ба мо мушкилие мешавад пойҳои худамонро бардоштан ё ки қатъ кардан. ҳама вақт пеш аз хестан мо як бор пойҳоямонро мебардорем дар ҷои мустаҳкаме ки шитаем. аввал пойҳоамонро мебардорем, месанҷем ки пойҳо мустаҳкам бастанд ё не. вақте ки барои хестани мо камакак кӯмак лозим мешавад, ҳангоме ки мо хестем аз ҷои худамон, вақте ки боварӣ дорем ки пойҳои мо мустаҳкам аст ва имконияти роҳгардӣ дорем, мо метавонем ташаккур метавонем давом диҳем роҳгардии худамонро. боре шудааст ки шумо аз ин пойчӯбҳо афтида бошед? ман худам афтода будам шахсан ҳангоми машқ кардан, ҳангоми тамрин. вақте ки мо омӯхта мешавем ба пойчӯбҳо ва метавонем бевоситаи банд роҳ гардем, ба майдони театр мебароем. ҳамон вақт дар майдони театр ман худамро идора накарда афтодам. дар назди ман касе ки набуд кӯмак кунад, барои ҳамин ман ба замин афтодам. ҳунарпешаҳои театри лухтак бояд ҳам ҷисман ва ҳам рӯҳан хеле қавӣ бошанд. тасаввур кунед лухтак 3-4 килограмм вазн дорад. шумо бошад бо он накам аз 3 соат нақш меофаред ки дар ин ҳол дастон хеле хаста мешаванд. василаи асосии тарғиби истеъдоду ҳунари ҳунарпешаҳо садову лухтакҳои бозингари онҳост ки ин кори хеле заҳматталаб аст. Истед! Наравед! кӯшиш кун ки анамина сар накунӣ. Дар пайчам зашт.
театри мо аз дигар театрҳо хеле фарқияти калон дорад, чунки вақте ки мо лӯхтакро мебардорем, мо на танҳо онро гирифта меронем, мо бояд ба лӯхтак ҷон бахшем, мо бояд ба лӯхтак ягон хоси худро ёфта ба он тақдим кунем. Масалан, кампирак умуман дигар хел мебозад, духтари ҷавон умуман дигар хел раҳ мегардад ва албатта дар дигар театрҳо, масалан дар театрҳои драмавӣ ҳунарманд метавонад ба воситаи мимикаи рӯяш ана ҳамон ҳиссиётро нишон диҳад. Масалан, ё ин ки дар ғазаб аст, ё ин ки хурсанд аст, ё ин ки мегиряд. Лӯхтак ин гуна хосият надорад, наметавонад. Бинобар ҳамин тамошобин бояд аз рӯи ҳисси мо бояд фаҳмад ки лӯхтак чӣ ҳолат ҳозир дорад, ин қаҳрамон ё ин ки он қаҳрамон. дар ин саҳна ҳунармандон бо лухтакҳо, бо ниқобҳои гуногун ва муҳимтар аз ҳама зинда нақшофарӣ мекунанд ва медонед чӣ, ин кори саҳлу осоне нест ва заҳмати хеле зиёдро талаб мекунад. Истед Фарҳодҷон, ба куҷо охир ман истед? Оҷа, чӣ коре кардагият буд? Маро бадбахт кардӣ, оҷа. Вот здесь мабуда метавонӣ чашмода пӯшӣ. Чашмош маҳкам мешавад. Ана маро бадбахт кардӣ, оҷа. Чӣ коре кардагият буд? Маро бадбахт кардӣ, оҷа. چی قدره که این طرف میبری، این طرف هم همین قدر رفت بعد دیگه دادن تا خیلی خم میشه دست власне دیدی که دورای نزدیکتر بیو منو تیره Истед Фарҳодҷон, ба куҷо наравед, истед? мавзуда намуди зоҳирии ҳунарманд дар хуб ва олӣ офаридани нақш роли муҳимро мебозад. Аз ин рӯ дар театри лухтак гримхонаи мардона ва занона фаъолият мекунад ки ҳар як ҳунармандро мувофиқи нақш дар ин ҷо рангубор мекунад. Айни ҳол мо бошад дохили гримхона мешавем ва мебинем ки дар ин ҷо чӣ кору чӣ фаъолияте доранд. мувофиқи ҳар як намоишнома рангу бори чеҳраи ҳунармандон интихоб карда мешавад ва дар ана ҳамин утоқ онҳо чеҳраи қаҳрамони намоишномаро ба худ мегиранд ва бо истифода аз рангҳои гуногуни намалҳоро иҷро менамоянд. дар намоишнома бошад нақши ороишгар хеле муҳим аст. ӯ бояд дар чеҳраи ҳунармандон рангҳоро чунон истифода намояд ки он ба ҳар як образ мувофиқ бошад. гӯштен чунин ном гирифтааст нақшофарии аҷиби дигаре ки дар ин театр вуҷуд дорад. чӣ гунае ки мебинем дар саҳна ду лухтак бо ҳам қувваозмоӣ доранд ва мо ҳам чунин гумон медоштем, вале на, дар асл ин ду нақшро ҳамзамон як ҳунарманд иҷро мекунад. چگونه تیز خستگی را حس میکنی؟ برای همین
بازی کردن این خیلی دشوار است. شادی میبودیم. ما داریم لختک‌هایی که در اینجا لختک‌هایی که گوشتین میگیرن. البته به هر یکی ما شما معلوم است که گوشتینگیری اصلا این یک رسم آیین قدیمه ما هست و ما همین رو آماده ساختیم به واسطه لختک که طرز یک گوشتینگیری ملی تاجیکی مخصوص برای همین لختک. در اینجا راستی گپ زدن نکنید است. پیش از آماده ساختن باید هنرمند جسماً آماده باشد، چون که این بسیار دشوار است، وزنی میکند، هنرمند تیز خسته میشود. پیش از برآمدن ما همون مسافه‌ای که بازی میکنیم در صحنه، اول من اون رو میبینم که من در طول مثلا در کدام مسافه بازی میکنم، چون که هست صحنه‌ای که بلند است. اگر ما در صحنه‌های بلند بازی کنیم، چون که من نمیبینم، چون که من در تگ این جامعه ها پوشاندگی نمیبینم، به همین خاطر ممکن افتیده نممکن. لیکن من پیش از همین آماده شدن مسافه رو میبینم، در خودم درک میکنم. وقتی که من این رو پوشیدم، الکی فقط فکر قطعی من باید بازی کنم، دیگه یکم فکر نیست. برای چی؟ من باید فکر کنم که اینجا دو تا هنرمند گویا بازی میکنن، دو لختک، یک هنرمند دو لختک. باید لختک دیگر چگونه بازی کنه، از کجا سر کنه، این لختک کجا فراموش کردن حساب قطعی بدرون. الکی وقتی که من هنگامی در درون در آمده بازی میکنم، حساب میکنم که باید چند قدم لختک یکم زنه، چند قدم لختک دیگم، از کجا پاور دارد کدام لختک، دستی کدام لختک پیش رود. این فقط به حساب میشه، دیگه در اونجا یگان چی گپ زدن سخن کردن نمیشه. тӯли 22 сол аст ки дар назди театри давлатии лухтаки шаҳри душанбе студияи бачагона фаъолият мекунад ва дар он ҳунармандону коргардонҳои бо таҷриба мактаббачагонро аз синни хурдӣ дар ин соҳа тарбия менамоянд. шумораи наврасон дар ҳайати студияи бачагонаи исмоил аз 10 нафар иборат мебошанд. онҳо тӯли 3 сол дар ин ҷо тамрин мекунанд ва баъд аз он соҳиби маълумоти миёна мегарданд. мактаббачагоне ки дарсҳои студияи бачагонаро ба пуррагӣ меомӯзанд, онҳо аллакай ҳайати ин театр ба ҳисоб мераванд ва баъди хатми таҳсил имконияти дар ин ҷо кор карданро пайдо мекунанд. طول یک سال می شود که در همین تئاتر کسب را آموخته ایستادم و می خواهم در آینده همین کسب را پیش برده. همین تاکتیکای لختکرانی به من خیلی معقول است. агар аз дастовардҳои театри лухтак бигӯем, хеле зиёданд. дар тӯли 30 соле ки ин театр фаъолият мекунад, ба бисёр кишварҳои дунё аз қабили Россия, Қирғизистон, Муғулистон, Франсия, Испания, Германия, хулас ба 18 кишвари дунё бо намоишномаҳои худ сафарҳои ҳунарӣ дошт. ҳар сол аз 5 то 7 намоишнома дар ин ҷо рӯи саҳна оварда мешавад. У меня вот здесь вот подарок. Это подарил нам посол Индии, когда мы ставили спектакль здесь в 1987 году. На русском языке индийская тема была, спектакль назывался «10 царевичей». Это написала лауреат премии Джавахарлал Неру, Гусева такая была, и ее муж Потапенко. «10 царевичей» был очень популярным спектаклем в то время. В этом спектакле участвовало около 60 кукол. И труппа, которая у нас была 25 человек, плюс еще оркестр живой, который исполнял, сопровождал этот спектакль. дастовардҳои театр хеле зиёданд. хушбахтона мо дар тӯли 30 соли фаъолияти театр арзи вуҷуд дорад 4-5 маротиба дар ҷумҳурии исломии эрон будем, дар федератсияи Россия, дар Қазоқистон, Муғулистон, Франсия, Испания, дар Швейтсария, дар Германия, хулас Қирғизистон. хеле дастовардҳои бузург дорем мо. бениҳоят дар хориҷа дӯстони зиёд дорем. то ҳоло ҳамкорӣ мекунем. робитаҳои фарҳангӣ ҳаст. Мы гастролировали во многих российских городах, в том числе в театре Образцова выступали мы на таджикском языке, но перевод я делал на русский язык сразу, одновременно.
натиҷаи ин ҳама заҳмату меҳнат аст ки ин театр новобаста аз сину сол мухлисони худро дорад. кӯдакон аз ин ҷо бо як табассуму хушҳолӣ берун мешаванд. вақте ки намоиш дар сатҳи олӣ мебарояду вақте ки тамошобин кӯдакони хурдсол табассум карда миннатдорӣ баён мекунанд мераванд, ҳамаи хастагиҳо рафт мешавад. як заҳмати ширин аст. Очень самый благодарный зритель, я считаю, что это дети. Они воспринимают ее чисто, без ничего, как воспринимают, как так поставлено. И делают свои выводы, и им это очень нравится. Я очень благодарен, что я работаю с детьми. дӯстони азиз, чӣ гунае ки худ шоҳид гаштед, то он лаҳзае ки як намоишнома рӯи саҳна оварда мешавад, инҷо гурӯҳи эҷодӣ заҳматҳои хеле зиёде мекашанд ва албатта ҳар яке дар алоҳидагӣ. ҳамин аст ки вақте ки бинанда як бор ба ин ҷо меояд, хоҳиши боз дубора омаданаш пайдо мешавад. зеро ин театр дунёи дигаре дорад, мисли дунёи кӯдакон, софу беолоишу рангин. хайр, то барномаи дигар.